нигина шарипова дар шароити тангдастӣ ду фарзанд ба дунё овард. фарзанди дуюм модарзодӣ дилаш иллат дошт. пул дар кор буд, вай дар дору тез хун додан дар кор буд. ҳамино шавҳарам кор намекардан. ҳамаш барои ма вай буд. гарон буда ҳами вайро паси сар кардан. нигина бо 4 ақрабои шавҳар якҷо мезистанд. касе аз онҳо кор намекард. дар ин миён шавҳар ба зиндон афтид. нигина коллеҷи тиббиро хатм карда бошад ҳам ақрабо ва шавҳараш нагузоштанд ӯ кор кунад. сахт буд зиндагӣ. агар зани айдеҳот кор да мебиромадӣ ва мефтан ана келини фалони бераҳа шуда, ана рафт ҳар рӯз куҷо мерафта боша, ана вақт автобус буд, ана автобус та 6 рафт, ана бегоҳ омад гуфта занои деҳот гап хабар мекардан ва ҳама ира нигоҳ накардан. ман биромадам. нигинаи дастнигар ҳоло дар маркази шаҳри ваҳдат дукон дорад. тиҷорат мекунад. аз чину қирғизистон молу коло меорад ва бо ин роҳ зиндагии худу фарзандонро таъмин мекунад. кӯдаки беморашро табобат кард. телевизор харидем, ҳам телевизори нав вай мекардагӣ биромадагӣ ранга харидем. вақт ҳама сиёсафед буд, ранга харидем. баъди хай бад ваёи ҷиҳози хона харидем. баъд як хонаҳа гирифтем. ай ҳами бизнес як хонаро духонаҳа карда, бо духонаҳа фурӯхта замин гирифта ай сари нав хона бардоштем. ҳамаш ба меҳнати алол ба ваи ҳами соҳибкорӣ. худатон кардида? ман худам бе шавҳар ман худам кардагим ҳамаш. келинҳо иқроранд баъди ба кор баромаданашон ва ба буҷаи оила саҳм доштан онҳо бо эҳтиром шуданд. дар хона вақте ки кор кунад, дониш дошта бошад, диплом дошта бошад, эҳтироми баланд дорад. келини фароғат атозода аз рӯзи аввали зиндагӣ кор мекунад. ӯ мегӯяд даромади келин ночиз ҳам бошад, харҷи худашро мепӯшонад. рӯз мисол барои харидани либос барои фарзандаш кӯмак мекунад. харидани мисол гӯем ки дафтару китоб барои фарзандаш дар мактаб. ман ҳамин бигзор ҳамин проблемаҳои ночизам бошад ки ҳама ин проблема аст. нафари дигар ҳеҷ вақт ба каси дигар оварда ёрдам намекунад. насиба келини фароғат дар озмоишгоҳи беморхонаи ноҳия кор мекунад. зан бояд барои худаш кор кунад, ҳам оиларо таъмин кунад. хай барои худаш ҳам кор кунад, оиларо ҳам кор кунад, фарзандам барад, ҳам дастёри шавҳараш бошад. як пажуҳише дар чанд деҳаи Тоҷикистон муайян кардааст, мавқеи келинҳо дар хона нисбати чанд соли пеш тағйир ёфтааст. ҳамакнун аксари хонаводаи шавҳар зидди ба кор баромадани келин нестанд.